Assalomu alaykum barodaroy aziz, подписчикои канали Таҷикстрой. Бародарон, ирӯз мехоҳам ки шумо дар часпондани маякҳоро ба воситаи лазерни урвин нишон диҳем бародарон. Ай марди мо бисёртар ба ответству ба урвин мечаспон. Ҳозир якам лазер пешравиш осон хела. Ана лазерро гирон мекунем. Масад девора меёбем ҷое ки ҳама буромадагиша меёбем. Ана мебинем размер чанд ай маяка мепартем. Ана правилада размер мегирем. Ну правилада ду хат мон як хат ҳаҷи ҳаҷи. Ина лазер дар хато. Дар хато мемонем ҷо маълум ина чанд хат раствор меравад. Поён буромадаги боло буромадаги поён буромадаги. Ай бисмиллаҳир-роҳмонир-роҳим сарш мекунем. Поён ки буромадаги бародарон бояд поёнда пешакӣ бисёртар мемонем, рашод мегирем, бисёртар мемонем. Баъд маяка мегирем, размершам брида тайёр кардагиам. Маяка мегирем, хоб мекунем бародарон. Инамахе або правиламон мегирем. Тоста боло поён када меҷиқем. То ҳаме хатомона меҷиқем бародарон. Зетелоймона мегирем. Ина бародарон, маяки мо ина хати боло, хати поён, дар лазер пони туғри. Маяки мо тиёр шуд. Ай ҳама роҳи осони маякмонӣ. Мусиб кашида бошад 3-4 минут мекашад. Як лазер урве мехаре бародарон. Зичошо мегирем. Намахе маякҳоро нишон диҳам. Намахе маякҳоро ҳамашамо часпондем. Наяллав. На бачаҳо маяк мондем. Бародаро подписатсия кунӣ, раъётон набурорен. Маяка лазер хати. Лайк, комментария бинависем мнениётона. Масад дар ин видео ягон камбудия, ягон нофаҳмия, ягон чӣ боша бачакҳои усто, бародарои усто. Масад камбудия монад, дар комментария бинависем. Иншоалло ислом чӣ қабул барои мо бародаро дарс мешавад. Ва чӣ гуфтанем бародаро? Худованд ҳар як ғариба соқ саломат дар ин карантина нигаҳбон боша. Соқ саломат ба ватан барбигарда. Аллоҳ нигаҳбонтон. Саломат бошед.